ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони олиқадр. Бисёр бачаҳо пурсиданд ки Mercedes Ateco дар корборкаш. Ана бачаҳо Mercedes Ateco вагонни солаш 2006, ани номерои соҳибаш солаш 2006 818. Мошин идеални состояние вагонни гаштагӣ не дар Тоҷикистон. Ана мошин ана хе ҳолат қити дар бозори қайроқам истодагӣ ҳай. Не пушташ вай доштай подъёмник. Лифташ мегун чизаш мегун. Барои бору бардоштану мондану фуровардан бисёр қулай. Ин балонош, ин салонаш. Мошин тоза, идеални состояние. Ана марамат да ҳамун номерои ҳамун рӯи видео будагӣ занг занед, бо арзон мекунанд. Нархаш 210 000 сомон.